баъзан вақт фаромӯшам мекунем ки футболбозон ҳам одаманд. онҳо низ хобию шавқи худро доранд ва албатта ки ягон сарояндаро дӯст медоранд. хуб, дар ин навор гуфта мегузарем ки ситораҳои футболӣ кадом сарояндагонро бештар дӯст медоранд. обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. аз Лео оғоз мекунем. нафаре ки ба консертҳо мераваду чанде пеш тӯпи тиллоии ҳаштумашро ба даст овард. ба консерт рафтан яъне мухлиси касе будан аст. Лео бошад чанд рӯз пеш бо ҳамсараш Антонелла ба консерти сарояндаи колумбиягӣ Малума дар Майами рафта буданд. ростӣ онҳо дӯсти хуб ҳастанд ва дар клипи Малума дар Майами Месси як нақши кӯтоҳе ҳам бозида буд. ҳарду аз Амрикои Лотинӣ ва дӯстони хуб ҳастанд. Малума дар навбати худ бисёр шӯҳрат дорад, бахусус дар Амрикои Лотинӣ. дар Spotify анқариб миллиард шунавандаи худро дорад. дар моҳи октябр бошад оилаи Месси ба консерти Эд Ширан рафтанд. наворҳои аксгирии Лео бо мухлисон ва дар қисмати вип буданаш дар сомонаҳо чарх мезаданд. кӯдаконаш бошанд баробар бо сароянда яке аз сурудҳоро месароиданд. аз он фаҳмидан мумкин буд ки кӯдакони Месси ба сарояндаи англис хело мухлисӣ мекунанд. албатта акси хотиравии оилаи Лео бо Эд Ширан ҳам буд. моҳи майи соли 2023 Лео бо Антонелла консерти Coldplay рафтанд. аз он хулоса бароварда мешавад ки Месси ба сурудҳои лирикӣ бештар шавқ дорад. агар шумо низ ба мусиқиҳои ин сарояндагон гӯш медода бошед, пас лайки худро дареғ надоред. Эрлинг Холланд ки аз дасти Месси дар радабандии тӯпи тиллоӣ шикаст хӯрд, монанди Лео дар консерти Coldplay дар Барселона иштирок дошт. тасодуфи олӣ ҳамин хел не? магар ҳама беҳтаринҳо Coldplay-ро меписанданд? дигар бозингарони Манчестер Сити низ дар он консерт буданд, ба монанди Кевин Де Брюйне, Илкай Гюндаган ки қаблан дар Манчестер Сити буд ва Бернардо Силва. Холландро маҷбурӣ набурданд. ӯ Coldplay-ро дӯст медорад. як моҳ баъд ҳам ӯ ба консерти ин гурӯҳ рафт, аммо ин навбат дар шаҳри Милан. оё боз ягон сарояндаи дигар ҳаст ки Холланд гӯш кунад? пас инро бинед. постҳои Холланд ба чашм расиданд ки ӯ дар консерти сарояндаи пуэрторикагӣ аз ӯ набуд. ғайриоддӣ ҳамин хел не? дар вақти дар Боруссия Дортмунд буданаш Холланд қайд намуда буд ки ҳар гуна мусиқиҳоро дӯст медорад, аммо номи касеро ба забон наоварда буд. Холланд боз мусиқии худро низ дорад ки бо дӯстонаш сабт кардааст ва онро метавонед аз YouTube пайдо намоед. алоқаи Роналду бо мусиқӣ як қиссаи алоҳида аст. ӯ қаблан ишора намуда буд ки рокро дӯст медорад, аммо аз сарояндагон бошад ба стили кӯҳнаи ҷаз Фил Коллинз, Ҷорҷ Майк ва Сейнт ба ӯ писанд ҳастанд. барои Роналду сурудҳои Оазис ҳам аҳамияти калон доранд, новобаста ба он ки лидери ин гурӯҳ мухлиси ашадии Манчестер Сити аст. суруди дӯстдоштаи Роналду бошад Champagne Supernova ба ҳисоб меравад. жанри дигари мусиқии писанди Криштиану ин регитон аст ки аслаш аз Амрикои Лотинӣ мебошад. 8 сол пеш дар консерти Кевин Ролдан Роналду ба саҳна баромада ҳамроҳаш сарояндагӣ карда буд. ҳайрон нашавед, Роналду хуб мусиқӣ месарояд. дар баробари Кевин, Роналду намояндаи дигари регитон Ҷей Балвинро ҳам дӯст медорад. дӯстии Криш бо Ҷеннифер Лопес пойбарҷост. Рианаро ба фикрам ҳамагон медонанд. сурудҳои ин сарояндаро дар хобашам пурсед аз ҷод медонад. агар шумо мусиқиҳои ин сарояндаҳоро надонед, мухлиси ӯ шуда наметавонед. сарояндаҳои кадом футболбоз ба фикри шумо таланти хуб доранд? оё аз байни футболбозони тоҷик ягонтояш ба қадами Қурбон гӯш медода бошад? агар шумо маълумот дошта бошед, пас дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.